салом кулес, омадани Месси ба Барселона ту рафт наздиктар мешавад. Бо итмоми ҳамкорӣ бо дастаи парижӣ мо акнун ӯро дар хонаи худаш хоҳем дид. вале Месси ба тактикаи хави чӣ хел ҷое мегирифта бошад? Мо каме болои ин масъала фикр кардем ва вариантҳоро ба шумо пешкаш хоҳем кард. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. оғоз мекунем аз нуқтаи назаре ки Месси дар ҳамлаи рост бозиро дӯст медорад. хави низ ҳолатҳои беҳтарини Мессиро дар Барса дар он мавқеъ дида буд. хави легендаи зиндае аст ки ба чӣ кор қодир будани Мессиро хуб медонад. мавқеи боварино ки Месси дар системаи хави ин хати ҳамлаи канори рост мешавад. Месси қариб тамоми карьераашро инҷо гузаронид ва иқрор мешавем ки Дембеле ва Рафиня дар канори рости ҳамла нафари беҳтарин нашуданд. Месси ҳатман сери худро дар ин мавқеъ амалӣ мекунад, вале инҷо бояд қайд кунем ки барои хави нафари кушод бозӣ мекарда писанд аст. ана Месси бошад ба дриблингу пасҳои олиҷаноб бештар майл дорад. дар ин маврид хави бояд роҳи ҳалли барҷаста ҷӯяд ки Месси озод бошад. як варианти дигар ин гавиро аз хати ҳамла ба ақиб оварда дар байн ҷой додан аст ва Дембеле дар чапу ду таланти ҷавон Педри ва Де Йонгро ҳамчун сутун дар нимҳимоя гузоштан аст. фикрҳо хело зиёд мешаванд. агар Месси дар канори рост бозӣ кунад, ана ин вариантҳо беҳтарин мешавад. Месси дар рост, Левандовски дар марказ ва Гави бошад дар чап, ё ин ки Дембеле дар чап. агар Месси рақами 10 дар ҳаяти хави шавад, сармураббӣ метавонад бо тактикаи 4-3-3 бозиро бароҳ монад. Месси бошад бозингари озод мешавад. Лионел Месси ба ҷуз ҳамлагар боз маҳорати олиро дору аст. агар хави раваду варианти 4-2-3-1-ро интихоб кунад, хати ҳамлаи даста мисли бетон мешавад. ба ин нигаред ки Мессиро дар байн гузоштану Гави ва Дембелеро дар канорҳо ва Левандовскиро дар маркази хати ҳамла, бача ин хоби даҳшати дилхоҳ ҳимоятгар мешавад. ҳамчунин дар ин тактика ҳатман бояд ҷуфти Педри ва Де Йонг бо сарвонии Месси дар маркази майдон қарор дошта бошанд. ин ҳаят муқобили рақибони начандон қавӣ беҳтарин барои хави мешавад. вариантҳои дигар ҳамчунин мешавад. Месси ва Левандовски ҷуфти хати ҳамла. ин қувваи сахт барои ҳамлаи Барселона мешавад ки ҳимояи дастаҳоро пурра мекунад. хави бо се ҳимоятгар дар гузашта аллакай бозӣ карда буд ва ин корро боз дар ҳолати якҷо будани Месси ва Левандовски такрор хоҳад кард. бо бозингари креативӣ шудани Месси дар маркази майдон Левандовски бо қабули тӯб нуқтаи охири ҳамларо мегузорад. ин дуоро ҳеҷ кадоме аз хати ҳимоя боз дошта наметавонад. дар нимҳимоя сегонаи Педри, Гави ва Де Йонг дастгири беҳтарин барои Месси ва Левандовски мешаванд. агар дар ҳимоя се дифоъгар истад, ҳамлаҳо бо суръаттар мешаванд. ногуфта намонад ки дифоъгарони Барса натиҷаи баландро дар ин мавсим нишон дода истодаанд. ҳаяти эҳтимолӣ низ ин гуна мешавад. Педри ва Гави дар маркази майдон, Де Йонг дар нимҳимояи такягоҳӣ ва Месси ва Левандовски дар хати ҳамла. биёед акнун оиди нақши Месси дар ҳаяти Аргентина гӯем ки барои хави намуна шуда метавонад. дар ҳаяти Аргентина Месси аслан ҳамлагари канори рост буд, вале ӯ озодона дар маркази майдон ҳаракат мекарду ҳолатҳои голзаниро ташкил мекард. ин калиди комёбии Аргентина гашт. Месси чӣ кори хост кард ва сеҳри худро нишон дод. барои ин кор ҳамлагари канори чап Анхел Ди Мария дар ҳамлаҳо ба Месси кӯмак мекард. ин системаро Луис Энрике ҳам замоне бо Месси истифода бурда буд. ин яке аз вариантҳои беҳтарин барои системаи ҳозираи хави ба ҳисоб меравад. Месси бо таланту нигоҳи худ имкониятҳои зиёдро ташкил мекунад. агар Дембеле дар росту Левандовски дар маркази ҳамла ҷой гирифта бошанд, Мессиро имкон медиҳанд ки ӯ дар андаке ақиб роҳи шикасти хати дифоъро ҷӯяд. дар натиҷа дар тактикаи 4-3-3 худ хави Мессиро ҳамчун нимҳимоятгар истифода мебарад. Месси тӯбро бо ҳар роҳе ба пеш мебарад ва бо кушодашавии Балде ё худ Алба дар чап кор ба нуқтаи охири худ зебо мерасад. ана агар Месси ба Барса наояд, хави боқимонда муйсари худашро сафед мекунад ки ҳайат устувор шавад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.